ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама шахсоне ки ҳаррӯза наворҳои моро тамошо мекунанд. Ҳама каса як бор хуш омадем ба канали Мошини Савдо. Дӯстон, дар навори имрӯза мо гап мезанем дар бораи 14 мошини фурӯшӣ аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. Мошинҳои хуб бо нархҳои дастрас. Навора бародар то охира тамошо кун, дастгирии моро фаромӯш накун. Ва бародарое ки мошини фурӯшӣ замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чӣ зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. имо WhatsApp ҳастай, ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгириётон бародаро, барои лайкотон ки дар ҳар як навор дастгирӣ мекунед. Зинда ва сарбаланд бошед. фикротонро ҳатман дар зери видео дар комментария нависед. мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубл 150 сомони тоҷикӣ. навори имрӯзаро сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ ҳастай ВАЗ 21099 соли барориш 1994, кузуфи седан, мотор 1.5, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробкаш механика. мошин на ходуя гуфта акклиматори нав дора, ягон камбудӣ надора. срочно сум дар кора мефурӯшем. айни ҳол бародаро, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтестай 9500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешава 63000 рубл. харидор айне боша гуфта муомилат дора. барои маълумоти иловагира дӯстон дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экрамда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшӣ ҳастай Daewoo Nexika соли барориш 1996, кузуфи седан, авиё мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора гуфта фавран фурӯхта мешава. маълумоти иловагӣ нестай дӯстон. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтеса 11000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешава 73000 рубл. харидор яъне боша гуфта бо арзона мешава. барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экрамда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшӣ ҳастай Lexus RX соли барориш 2000 сол, кузуфи универсал, авиё мотор боша 7.0, сӯзишворӣ боша бензин газай, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора гуфта камбудӣ нест, фавран фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри ҳисор қарор дорад дӯстон ва нархша боша гуфтеса 50000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешава 331000 рубл. харидор аниқ боша гуфта бо арзона мекунемша. барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. лайкгузориро бародар фаромӯш накун ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. чорум мошини фурӯшӣ ҳастай Mercedes-Benz C-Class соли барориш 1995, кузуфи седанай, авиё мотор боша 2.0, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора гуфта гази евро 4 задага камбудӣ надора. срочно сум дар кораи фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтеса 37000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешава 245000 рубл. харидор аниқ боша гуфта марҳамат занг занед. барои маълумоти пурра ва аниқ бародаро, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. панҷум мошини фурӯшӣ ҳастай Mercedes-Benz V124 соли барориш 1994, кузуфи седан, авиё мотор боша 2.0, сӯзишворӣ боша дизел, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мега 1 сола ҳуҷҷат дора, фавран фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора ва нархша боша гуфтестай 25500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешава 169000 рубл. харидор аниқ боша гуфта муомилат дора, арзона мекунемша. барои маълумоти иловагӣ бародаро, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. шашум мошини фурӯшӣ ҳастай ВАЗ 2115 соли барориши 2003 сол, кузуфи седан, авиё мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мега соҳибаш 4 баллони нормални 80% дора. ҳуҷҷатош фақат тамом шудага, тамом дига камбудӣ надора. срочно сум дар кораи фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Бохтарай бародаро ва нархша боша гуфтеса 12000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешава 79000 рубл. мошин гуфта арзон мешава, алиша мешава. вариантҳо дошта бошед, пешниҳод кунед. барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда дӯстон муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
ҳафтум мошини фурӯшӣ ҳастаи Honda Accord. Соли барориши 2007 сол, кузуфи седан, мотор 2.4, сӯзишворӣ боша бензини газай, коробкаш автомат. Мошин гуфтаи состояниш созай, мотор, коробка ягон проблема надора. Дистекло подъёмники тарафи пассажир кор намекунад, гуфтаи документош тамом шудагай. Маслаша алиш кадагем нав, запаска дора, камбудӣ нест. Дигар гуфтаи срочно сум дар кора фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе дӯстон ва нархша боша гуфтаи 35000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 232000 рубл. Харидори анин боша гуфта бо арзон мешавад. Барои маълумоти бештар бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳастаи Toyota Corolla. Соли барориши 2008 сол, кузуфи универсал, мотор 1.8, сӯзишворӣ боша бензини хӯлия, коробкаш автомат. Мошин 100% ягон айб дард надора, гуфтаи 5 моҳи дига ҳуҷҷат дора, срочно фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе дӯстон ва нархша боша гуфтаи 80000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза бигардонем 531000 рубл мешавад ва харидори ане боша гуфта бо арзона мекунем. Барои маълумоти иловагира бародаро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. наҳум мошини фурӯшӣ ҳастаи Daewoo Nexia. Соли барориш 1996, кузуфи седанай, абъём мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша газу бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мегӯяд мотор, коробка 100% яксола ҳуҷҷат дора, срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе бародаро қарор дора ва нархша боша гуфтаи 13500 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 89000 рубл. харидори аниқ боша гуфта бо арзона мекунем. марҳамат бародаро, барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. даҳум мошини фурӯшӣ ҳастаи Opel Astra F. соли барориш 1996, кузуфи седан, абъём мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензини хӯли, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мегӯяд соҳибаш, кузуфиш тоза, задагӣ надора, мошинча тенҷай, срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин қарор дора бародаро дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтаи 32000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 212000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаи муомила дора, арзон мешавад. фақат харидори аниқ занг бизанед. барои маълумоти бештара бародаро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯшӣ ҳастаи Opel Astra F. соли барориш 1996, кузуфи хетчбек, абъём мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша газу бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мегӯяд соҳибаш 4 баллони 90% дора, газу бензин ҳардуш 100% кор мекунад, яксола ҳуҷҷат дора, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Ҳисор қарор дора ва нархша боша гуфтаи 29000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 192000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаи марҳамат занг занед. барои маълумоти пурра ва аниқа бародаро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯшӣ ҳастаи Mercedes-Benz C-Class. соли барориш 1995, кузуфи седан, абъём мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензини газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хубай гуфтаи яксола ҳуҷҷат дора, фавран фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нест дӯстон. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтаи 27000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 179000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаи марҳамат занг занед. илтимос, харидори аниқ занг бизанед, беҳуда занг назанед гуфтаи. ва барои маълумоти иловагӣ бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. 13 мошини фурӯшӣ ҳастаи Opel Astra F. соли барориш 1998, кузуфи хетчбек, абъём мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша газу бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, гуфта дарҳол мефурӯшем, сум дар кора. айни ҳол мошин дар ноҳияи Файзобод қарор дора ва нархша боша гуфтаи 35000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 232000 рубл. харидори аниқ боша гуфта бо арзон мешавад. барои маълумоти бештар бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ва мегзарем ба эълони 14 Opel Vectra A. соли барориш 1995, кузуфи седан, мотор 1.8, сӯзишворӣ боша газу бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, гуфта камбудӣ нест, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол бародаро мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат ва нархша боша гуфтаи 18000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 119000 рубл. харидори аниқ боша гуфта марҳамат занг занед, бо арзона мешавад. барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран бародаро муроҷиат кунед ва маълумоти бештар айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед.
ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. Мисли ҳар вақта раҳмат ки навора то охира тамошо кардем. бародару дастгирии моро фаромӯш накунед. мо ҳар рӯза эълонҳои нав ба нави мошинои фурӯшӣ дорем. то навори оянда дар ҳар ки ҷое бошед худтон эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо ва шумо бошад. хайр.